салом алейкум дӯстони азиз. Ҳозир нағзе саломатиатон хубай. Ҳозир як распродажаи зур рафтестай магазин маҳкам шудестай духтаро. Либосошона ҳамаша арзон кардаган. Ҳозир ман авор карда шумода нишон метим. Суроға бозори Корвон тарафи Тило бозор духтарако байни 10-му 11-ум дарвоза мешавад духтаро. Ина главни входшон байни 10-му 11-ум дарвоза. Дидади магазина. Хулоса ворид мегардем. Ҳозир ман шумода магазиншона нишон метим. Беҳад боракои хушрӯ доранд. Доставкаам доранд. Ман рақамашона мемонам. Каседа ки доставка дар корай марамад нависен, доставка мекунам. Ина духтаро навори имрӯзаи мо мешавад аз анамин нуқтаи савдо. Марамад дарафти навор бо машмода нишон метим ки чӣ распродажа рафтестай, чӣ хелай баъд дида метавонен интихоб кунен. Достони азиз иҷа дар распродажаи калон рафтестай чӣ тавре ки гуфту магазин ки маҳкам мешавад дигар чӣ мефурӯшанд аз ин пас. Барои аввал бинен чихе худичои фасон ино начосдор качествои зури зур духтаро 50 сомонӣ шидагай. Ира бинен то чанд солаи размераш? То 10 солара. Ина духтаро худиёи фасон аз 4 сола то 10 солара размер ҳастай. Качествоошон зурай духтаро. Ина марҳамат хитон бо омада як маротиба бинен. Борои туркӣ. Капшондорошам ҳастай. Бинен ин фасонош аллакай бо дигар хел. Лекин сифатошон да гап нест духтаро. Мана аз 4 сола то 10 солара манам хе худиёи фасон меёбен дар распродажа. Беҳад нархои арзон. Нархи аслиш аз 100 боло буд. Ҳозир боша аксия ки рафтестай 50 сомон духтаро. Рақамошон ҳастай. Эҷада инчунин брижаву брукам ҳама чӣ доранд. Иношам 50 ҳай. Мана бинен брижачои хушрӯ доранд. Бачаги духтари бисёрай эҷада интихоб. Иноям ҳамаш 50 сомонӣ шидагиай. Ҳам начосдор ҳастай духтаро, ҳам беначос. Ина бинен размерошон чихе размерои нағзакай. Барое ки наворои мисол размерои майда ма бисёр дорум кӯдакона, лекин анами размерое ки ҳозир дар ин навор ҳаст камтаракай. Марамад биёен нархошон беҳтарин. Иша бинен охе чихе хушрӯ. Люксай качестваш духтаро. Марҳамат биёен 50 сомон. Ин амуд брижачора ягон ҷода намеёбен. Моли Туркия ҳамаш турецкия духтаро. Мана бинен иҷа чихе бисёрай. Бачагишам ҳаста. Бачаги худиёи бачагиам ҳастай 50 сомона. Мана бачаги духтари чизе ки мегирен 50 сомон. Мана интихобуш хеле ва хеле зиёд духтаро. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 10-му 11-ум дарвоза якм ряди магазинои шишагӣ мешава. Футболкаҳо чандан? 50 сомон. пахтаги тоза. Ино ҳичи намешаванд, мешувен. На рангошон дигар мешаванд, на хичон мисол калон мешаванд. Мана бинен. Ана баъдан духтаро ҳаст бо азана ин модело. Худиёи бо фасони фасон. Ино 100 сомон размерои калонтарак диден. Иношам бори туркӣ то 16 солара размер ҳастай. Ба ҳазор тамошобино омада интихоб кунед. Хеле интихобшон зиёдай. Мана нархи асли и аз 200 сомон боло буд. ҳозир бошад 100 сомонда аксияда пешниҳод кардагиам. Мана ҳастай. Инош чанда? Мана иноям 100 сомонӣ. Качествои зур духтаро ҳичи намешава. Бори туркӣ. Мана тамошобино касе ки аз дута боло мегира аллакай ин нархҳо 80 сомонӣ мешаванд. Двойка тройка. Мана качествои беҳад хуб. Бори турецкӣ. Мана начосдорошам ҳастанд. диден чихе двойкаи хушрӯвай духтаро. ира бинен охе аҷоибак. 100 сомон бо агар дута гирен 80 сомонӣ метиҳанд. диден ин ранги дигараш бо беҳтарин анамин намуд сифато барои шумо духтаро бо нархи арзон. чунин тамошобинони азиз тройкаҳо ҳастай. тройкаҳои беҳад хушрӯ сифатои нағз. иноям аз 200 боло буданд. ҳозир аксияда 150 сомонӣ шидаган. ҳамаш тройка. марамад бинен чихе хушрӯ. качествоошон да гап нест. ишам 150 сомон. ва тамошобино ира бинен охе чихе хушрӯ. 150 сомон тройкаяй.
турецки тоза рақамашон ҳаст дар рӯи экран. марамат касе ки бо гирифтания нависен бо маълумоти бештар аз худшон гирен духтаро. ина бинен иққаи хушрувае аксияда 150 сомон духтаро. пушаймон намешавен. беҳад буракҳои нағза пешниҳод кардагиянд. вана қисми болошам бинен ҳамаш тройкаяй. духтариам ҳастай, бачагиам ҳастай. мана иша бинену қиспартифкачара хушрувай. Футболкаи остринга роз дорад. мана Бози сезони ҳами сар мешавад. размерошон то чанд сола инора? Ино то 3 сола. ё то 3 сола. Инош то 9 солара. мана то 9 солаша як бор аз наздик нишон метиҳед. ана ин намуд спортивка духтаро турецки тоза то 9 солара размер ҳастай. ин агар барои духтаракотон гирифтанӣ бошен биёен. нархшам беҳад нархи хубай, бо нархи беҳад нағз пешниҳод кардагиянд. диден 150 сомон тройка. аҷоибот. хушруванд духтаро. биёен бохтон бинен качестваша муқоиса кунен гарден. боварӣ дорум ақлтон мешава барои беҳадам качестваи нағз ва нархҳошон хуби хубай. ина ино чанд бошанд? ана начосдоро ҳаста. ира бинени қа хушру начосдороян 150 сомон. качествашда гап нест духтаро. то чанд сола ира? то 12 солара размер ҳастай. ино катушки наметиҳана. мана ино катушки намезанан. ана инош бо дигар модел. мана нархҳои аслишон 280 сомон буд. ҳозир бошад дар аксия 150 сомон рафтистай духтаро. успед кунен биёен ай пеш бо бинен беҳтарин нархҳоро пешниҳод кардагиянд. инчунин тамошобинони азиз обуфҳои оригинали брендови доранд. ина баленсиага то размери 30 чанд? 35. то размери 35. ина диорора бинени қа хушру. ҳамаи ҳамино борои оригиналай 100 сомон шидагай. пеш чанд буданд? 190 сомон. 190 буданд духтаро. ҳозир ҳамаша шумо метавонед ки 100 сомонӣ харен. размерошон ҳастай ҳам духтарӣ ҳам бачагӣ. ай ҳамаш размер меёбен духтаро. мана бинен охи ҳамаш брендови фасоно. гучиша бинен чихе хушрувай. аҷоибот духтаро. чӣ тавре ки гуфтам ҳамаш брендови. ана адидас беҳтарин духтаро. биёем иҷада бо интихобшон зиёдай. аз наздик бо мебинен сифатша муқоиса мекунен. баъд метавонен харидорӣ кунен. мана ҳозир аллакай сезони ҳами омадагиай. ира бинен сифатча маълумай бори качествени маълумай туркия на ино ҳамаш турецкиянд духтаро. мана ҳам духтарона ҳам писарона. марҳамат биёен бо аз наздик бинен тамошобинон. доставка хоҳем. доставка доранд. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. нависеншона доставкая мекунам.